صبح روز 26 марти соли ҷорӣ варзишгоҳи марказии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хоруқ қабои идонаро ба бар карда, ҳаводорони варзишро аз шаҳру ноҳияҳои вилоят ва пойтахти кишвар шаҳри Душанбе ва ҷумҳурӣ ба мод дӯсти Узбекистон ба ҳам овард. Мусобиқаи ҷумҳуриявӣ барои дарёфти ҷоми раиси вилоят бахшида ба ҷашни ҷаҳонии Наврӯзи Оламафрӯз бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон роҳандозӣ гардид. Чорабинии бошукурро роҳбарияти вилоят Мирзонобод Алишер Худобердӣ ҳусни оғоз бахшида ба паҳлавонони сатҳи ҷумҳуриявӣ, ки дар сабқатҳои зебои варзишӣ иштирок намуда, дар набарди майдондорӣ ва нишон додани маҳорати баланди гӯштингирӣ комёбӣ орзу намуд. Дар мусобиқаи гӯштини миллӣ теъдоди зиёди паҳлавонони ҷавону умедбахш аз манотиқи мухталифи мамлакат ва берун аз он иштирок карданд. Барои ҳавасмандгардонии ҷавонон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон беҳтарин тӯҳфаҳои гаронарзиши наврӯзӣ аз қабили телевизор, яхдон, мошинаи ҷомашӯӣ, чандкашаку тавдон, қолину палас ва 6 сар чорвои шохдори калон барои беҳтарин паҳлавонон омода гардиданд. Мавриди зикр аст, ки баъди ворид шудани вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба марҳилаи нави рушд имкон даст дод, ки бори аввал дар таърихи гӯштини вилоят ду даста аз ҳисоби бонувон дар сатҳи ҷумҳуриявӣ дар мусобиқаи гӯштини миллӣ, ки бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз дар варзишгоҳи марказии шаҳри Хоруқ доир гардид, ширкат намуданд. Дар вазни 52 килограмм 8 нафар варзишгарбону иштирок карданд. Бонувон, ки дар замони соҳибистиқлолӣ ба намудҳои гуногуни варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим рӯй оварданд, ки дар миёнашон дӯзддорони гӯштини миллӣ низ ба майдон баромаданд. Дар ин сабқат барои рохат пайдо кардан ба мақоми намоёни мусобиқа талошҳои зиёде дар байни ин варзишгарон сурат гирифт. Даври ниҳоии майдондории бонувон дар вазни 52 килограмм нишон дод, ки Бегназарова Рӯзафзун, Рӯзигули Ҳайдар ва Алимшоева Омина Аслишоева ба вохӯриҳои нимниҳоӣ рохат гирифтанд. Рафти сабқатҳо нишон дод, ки Бегназарова Рӯзафзун нисбат ба ҳарифон фаъол буда, аз худ маҳорати баланди варзишӣ нишон дода, билохира дар ин вазн мақоми аввалро сазовор гардид. Миннатдории худро ба ташкилкунандагони ин мусобиқа мерасонам, ки чунин мусобиқаҳоро барои мо фароҳам мегардонанд. ҳамчунин дар вазни 63 килограмм 4 нафар варзишгар духтар гӯштин гирифтанд. бо нишон додани маҳорати баланди гӯштини миллӣ, Назарова Ҷонона ва Қурбонгул Ҳалимова бо вохӯрии ниҳоӣ баромаданд. сабқат байни ин ду варзишгар бисёр ҷолибу диданӣ сурат гирифта, дар натиҷа Назарова Ҷонона бо як усули зебои хоси гӯштини миллӣ Ҳалимова Қурбонгулро мағлуб намуда сазовори мақоми аввал шуд. барои дастгирии бонувон дар ин вазн бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба варзишгардухтарон, ки ҷойҳои намоёнро соҳиб шуданд, чорвои калони шохдор, яхдон ва телевизор тақдим доштанд. дар вазни 65 килограмм 66 нафар ҷавонони таҳмтан майдондорӣ карданд, ки аз ҷониби тамошобинони сершумор хуб дастгирӣ ёфт. барои соҳиб шудан ба мақоми аввал ду паҳлавони шинохтаи вилоят Қурбоналӣ Шарифов, сокини ноҳияи Ванҷ ва Суфиев Баҳром аз дастаи хатлонду бо ҳам сабқат карданд. ҷаҳду талоши варзишкорон барои намоиш додани маҳорати баланди варзишӣ бо кафкӯбии бардовоми мухлисон пазироӣ мешуд, ки паҳлавонон рӯҳи илҳоми тоза мегирифтанд. баъди сабқату тези тунди ин ду паҳлавон, Суфиев Баҳром ҷойи аввал, Шарифов Қурбоналӣ ҷойи дуюм ва Шарифов Абдурауф ва Раҳматуллои Фирдавс сазовори ҷойи сеюм гардиданд. дар вазни 71 килограмм 24 нафар паҳлавон ба ҳам қувваозмоӣ карда, барои соҳиб шудан ба мақоми аввал Раҷабов Муҳаммадисо аз дастаи хатлонду сазовори ҷойи якум, мақоми дуюм насиби Мизробов Анушервон аз шаҳри Душанбе гардида, ҷойи сеюмро Некрӯз Амонов аз ноҳияи Ванҷ ва Фармонбегов Магомед аз ноҳияи Рӯшон соҳиб шуданд. паҳлавонони номовар дар чандин мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ парчами давлатиро баланд бардошта, соҳиби ҷойҳои намоён гардиданд. барои ҷойи якум, чорвои калони шохдор, ҷойи дуюм яхдон ва ҷойи сеюм телевизор супорида шуд, ки боиси дилгармӣ ва ҷонибдории мухлисон гардид. сабқати гӯштини миллӣ, ки бо ҷадду талошҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хусусан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаҳонӣ гардид, дар иду ҷашнҳои миллӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҷолибу ҷозиб сурат гирифта, ба паҳлавонони парчамбардор тӯҳфаҳои гаронарзиш аз ҷониби дастандаркорон инъом карда мешавад. дар вазни 78 килограмм Шукронов Қоим,
Карим, Рамихудоев Салман, Садиров Акрам, Бахтиёри Олим барои ба даст овардани ҷои якум бо ҳам рақобат намуданд. Маҳз маҳорату малакаи баланди варзишкорӣ ин риштаи варзиш буд ки тамошобинон ба майдондории онҳо баҳои баланд доданд. Дар рафти гӯштин аён гардид ки паҳлавонони умедбахш Қоим Шукронов бо ҳарифони худ дастболо шуда ҷои аввалро дар ин вазн ба номи худ муҳр зад. Дар вазни 86 килограмм 18 варзишгар барои соҳиб шудан ба мақоми ифтихорӣ мухлисони худро бо ҳунари волои гӯштини миллӣ ки хоси ҷашни ҷаҳонишудаи Наврӯз мебошад шод гардониданд. дар натиҷаи қувваозмоиҳои паҳлавонони ин риштаи варзиш нишон дод ки онҳо дар чандин сабқатҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ширкати фаъолона дошта мақомдорони ҷойҳои намоёни мусобиқаҳои гӯштини миллӣ мебошанд. раванди гӯштини паҳлавононро беҳтарин доварони сатҳи байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ ҳакамӣ намуда ба ҳунари варзишгарон баҳои холисона мегузоштанд. дар вазни 86 килограмм ҷои аввалро Назаров Ҳақназар аз шаҳри Душанбе ба даст оварда, ҷои дуюм Расулов Умар аз шаҳри Душанбе ва ҷои сеюмро паҳлавонони номдори ноҳияи Ванҷ Мақсадбердов, Рамихудо Шарипов соҳиб шуданд. дар вазни ҷамъи 86 килограмм 16 нафар паҳлавонони соҳибэҳтиром аз шаҳру ноҳияҳои кишвар ва таҳмтанони шинохта аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ба ҳам қувваозмоӣ намуданд. паҳлавонон Шарифҷон Назриев аз дастаи хатлонду, Муҳаммад Карим Хуррамов, Мирмаҳмад Шакармаҳмадов, Насиму Фирдавс, Шарифҷон Назаров бо ҳам рақобат карданд. ман Раҷаб Муҳаммадисо дар вазни 71 кило сазовори ҷои якум шудам. дар ин минтақаи баландкӯҳи Бадахшон омадем ба Наврӯзӣ. даври ниҳоии мусобиқа нишон дод ки бо бартарияти паҳлавонон Шарифҷон Назриев ва Муҳаммад Карим Хуррамов аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ба даври финалӣ роҳи худро ҳамвор карданд. дар ин радиф паҳлавононро шоҳиҷоизаи раиси вилоят автомобили сабукрави соли бароҷ 2023 интизорӣ мекашид. дар радифи майдондоро мухлисон низ ба ваҷ омада ба қарсакҳои бардавоми хеш паҳлавононро рӯбаланд мекарданд. бо усули варзишгари ҳариф Шарифҷон Назриев аксуламал нишон дода ҳарифашро ба тахтаи пӯст шинонид. паҳлавони ҷумҳурии Тоҷикистон дар лаҳзаи хеле ҳам ҳаяҷоновар партофи анҷом дод. маҳорати баланди варзишкори тоҷикро мухлисони сершумори риштаи гӯштин дар боми ҷаҳон баҳои баланд доданд. талош ва кӯшиши онҳо барои ба даст овардани шоҳиҷоизаи мусобиқаи варзишӣ аз намуди гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси вилоят автомобили барқии майдондорӣ карданд. ин сабқат хело ҷолибу диданӣ сурат гирифта то шомгоҳон идома кард. дар анҷом варзишгароне ки ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро дар ин вазн соҳиб шуданд дар вазъияти тантанавӣ болои суфраи зафар даъват гардида аз ҷониби раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Мирзонавод Алишер Худойбердӣ бо тақдими тӯҳфаҳои хотиравӣ ва ба ғолиби мутлақи мусобиқаи ҷумҳуриявӣ барои ҷоми раиси вилоят аз намуди гӯштини миллӣ бо қарсакҳои бардавоми дуздорони гӯштини миллӣ калиди шоҳҷоиза электромобил дар фазои мутантан ба Шарифҷон Назриев варзишгари вилояти Хатлон супорида шуд. мавриди қайд аст ки дар мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ паҳлавонон аз ноҳияҳои Ванҷу Рӯшон, Шуғдону Рошқала ва Шаҳри Хору барои тамошобинон гӯштини миллиро нишон доданд ки аз ҷониби доварони болои гилем баҳогузорӣ шуда ба беҳтарин паҳлавонон тӯҳфаҳои арзишманд тақдим мешуданд. ҷараёни сабқат бори дигар нишон дод ки ҷавонони вилоят дар ин риштаи варзиш майлу рағбати беандоза дошта бо нерӯсанҷӣ майдони Наврӯзиро гарм мекарданд. имрӯз хушбахтона тавонистам сазовори шоҳҷоизаи ҷоми раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон кардам ва тайёрии худро бештар дида будем. машқҳо бисёр хуб буд. миннатдории худро ба мураббиёнам Суроб Абдураҳмонов, Зариф Назриев ва Темур Раимов мерасонам ки маро барои ин мусобиқа бисёр ҳам дар сатҳи хуб, дар сатҳи олӣ тайёр намуданд. ман имрӯз тавонистам ки дар ин мусобиқа ба се ҳарифи пурзури худ дастболо шавам, соҳиби шоҳҷоиза электромобил гардам. мо интизор будем, бале азбаски рақиби мо бисёр ҳам рақиби пурқувват буд. рақами яки Ӯзбекистон аз намуди кураш буд ва ғолиби чандин грандсламҳо аз намуди зудо буд. ӯ навакак дар ҷумҳурии Ӯзбекистон соҳиби ҷоми Наврӯзи Ӯзбекистон шуда буд. мо ҳам тайёрии худро хуб дида будем ва аз як мавриди бисёр ҳам хуб истифода намудам. аксуламал аз усули худаш истифода намуда ӯро ба тахтапӯш хобонидам. мусобиқаи гӯштини миллӣ дар маркази вилоят шаҳри Хоруқ дар сатҳи баланди ташкилӣ сурат гирифт ва мухлисон аз тамошои сабқатҳои беҳтарин паҳлавонон ҳаловат бурданд. маврид ба қайд аст ки дар ин мусобиқаи гӯштини миллӣ 150 варзишгар аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ва берун аз кишвар ширкат намуда ба мухлисони гӯштини миллӣ ҳунари худро нишон доданд ки аз ҷониби тамошобинон баҳои баланд гирифтанд.